میان آنها بانوهای شجاع نیستند، جالب نیستند. شما همین روز کم صحبت کردید با من. مرحمت اینجا شنید گپ زنیم. کورپا رو با پای خود دراز کردن. وزیر در شبکه اجتماعی مکتوب فرستاد و دختری رئیس جمهور می آمدن. ژورنالیستیکا یک ساحه است که تو نمیتونی آرام باشی. من دختر ندارم، نمیدونم. من هم. روزی فرزندت چه خیلی گذشت؟ کدام مشکلش چه خیلی حل کرد؟ باید از حیات شخصی دست کشد. محبورت، سپاسگزارم که دعوت ما رو پذیرفتید. شما یکی از اولین رویانی لایحه «В чем сила сестра» هستید. لایحه «В чем сила сестра» به شما چی داد؟ شخصا برای من یک تجربه خیلی بای بود، چون که تا این دم من همچون ژورنالیست فعالیت داشتم، اما همچون راوی، شخصی که مثلا اینترویو میگیرد، در نزد کامرا کار نکرده بودم. маҳбора Киромова 25 августи соли 1987 таваллуд шудааст. ӯ рӯзноманигор ва муаллифи якчанд филмҳоест ки мавзӯъҳои ҳассоси иҷтимоиро инъикос менамоянд. солҳои мухталиф дар хабаргузории Азия Плюс фаъолият кардааст. соли 2020 филми кӯтоҳи мустанад дар бораи марди корзанон дар шабакаи интернет пахш шуд ки онро Киромова ҳамчун коргардон таҳия карда буд. филмҳои ба навор гирифтаи ӯ вокуниши зиёдеро дар ҷомеа ба бор оварда ба қаҳрамонҳояш шахсони саховатпеша кӯмак мекунанд. бюро оид ба ҳуқуқи инсон ва риояи қонун Киромоваро беҳтарин ҳомии ҳуқуқ дар соли 2020 эълон кард. ба ҷуз ин, ба назарам бо занҳои хеле ҷасур, хеле наҷиб шинос шудам ва тавонистам қиссаи онҳоро ба аудитория расонам, ки ин ҳам ба фикрам як бахши хуби ҳамин барнома буд. яъне барнома нишон дод ки бонуҳои занҳои тоҷик خیلی زیادن زنایی که مثلا نقشی خیلی استوار دارن در جامعه امروزه. از بین همون 12 قهرمان بانوهای شجاعی که شما برای صحبت دعوت کرده بودید، از همه بیشتر کدومی از آنها برای شما جالب بود؟ صحبتشان با فکر من تقسیم کردن نشاید، اما میتوانم یک دو نفری که به نظر من هم از نگاه اودیتوریا هم به نظر من مثلا توجهی بیشتر به آنها ظاهر شد. به فکر من تهمینه بانویی که با ویروس نارسایی مسئولیت آدم زندگی میکنند، چگونه سرایت افتید و چرا پنهان نمیدارید از کسی؟ من در حقیقت فکری خودکشی رو کرده بودم. مناسبت با زنها در این باب از مردها فرق میکنند؟ حتی حقوقی آواز برآوردن رو ندارند. اون کس یک شخصی واقعا لایق توجه هستند، چون که با این ویروس زندگی کردن و با مقابل اون نظرهایی که بدی اطرافیان مبارزه بردن و حقوق زنهای دیگر و حقوق مردهای دیگری که با همین ویروس گرفتار هستند حمایت کردن و مبارزه کردن، یک به فکرم جسارت خاصه میخواهد. بعداً میسکولا به فکرم و توریسم مشغول هستند و بسیار سخنهای عجیب گفتند درباره اون که چخیل میتواند یک زن همین ساحه رو در تاجیکستان پیش برد و با کدام مشکلات رو برو شود و چگونه پسی سر کند این مشکلات. Больше всего вот государственные органы. А сколько они обычно берут? Важно не сколько денег берут, а сколько, а почему вообще берут. من زنهای جالب خیلی زیاد بودن به فکر من یک چیز رو در لایحه قبلی ندیدم، بنابراین میخوام از شما پرسم که چرا در لایحه قبلی «В чем сила сестра» یگان نفر از بانوان منصبدار نبودند؟ چرا؟ میان آنها بانوهای شجاع نیستند، جالب نیستند، یا که آنها دعوت شما را نمیپذیرفتند؟ به نظر من خوب میشد اگر مثلا دختری رئیس جمهور می آمدند.
даъватномаи расмӣ доштем, аммо таҷрибаи кори ман дар Азия Плюс нишон дод, ки ҳар даъватномаи расмие ки ҳамон ҷо меравад бепосух ҳамеша мемонад. Мо ҳам хай аз ҷониби худ кӯшиш кардем, аммо посух наомад. агар меомаданд чӣ саволо медодем? кадом савол ман шояд муҳимтарин мешуд? мо одат кардаем ки раис ҷумҳур ва аҳли оилаи он каса аз паси албатта оинаи нилгун бубинему як баҳои дигар диҳем, лекин дар рафти суҳбат ман шояд кӯшиш мекардам бештар кӯшиш мекардам шояд аз дохили хонадон назар кунам, ки яъне ки раис ҷумҳур дар хонадон чӣ марданд, чӣ хел ҳамчун як оилаи тоҷик. оилаи тоҷик, бале. соли 2020 барои аксарият соли номуваффақ буд. Нафароне ҳастанд ки мехоҳанд ки ҳамин солро аз ҳаёти худ хат зананд. Масалан ман, худи ман, барои ман ин сол бисёр соли вазнин буд, соли 2020. Вале рӯи кор омадани филмҳои иҷтимоии Мардикор ва Аличор дар ҷомеа як баҳсҳои гуногунро ба вуҷуд овард, муваффақ ҳам шуд. Яъне метавон гуфт ки соли 2020 барои шумо муваффақ буд. бюро оид ба ҳуқуқи инсон ва қонуният шуморо ҳамчун беҳтарин ҳуқуқшиноси соли 2020 эълон кард. сирри ҳамин муваффақият дар чист? вақте шумо масалан кори худа хеле дӯст медоред, вақте шумо мехоҳед ки воқеан натиҷаи кори шумо бар нафъи мардум бошад, муҳим нест дар кадом солу замон шумо зиндагӣ мекунед, соли пандемия аст ё ин ки соли ҷанг аст ё соли сулҳ аст, фарқ надорад. ине ки вақте ки шумо омодаед нақши худа ҳамчун журналист ба дурустӣ анҷом диҳед, ҳама кор хуб мешавад, фарқ надорад кадом замон аст, бале аз таҳти дил бошад. Барои ҳамин ман кӯшиш кардам дар ин корҳои худ масъалаҳоеро бардорам, ки дар интиҳо натиҷаи хуб диҳанд. Масалан вақте дар бораи агар ба Мардикор бозори занон ки дар шаҳри Бохтар аст назар кунем, ман албатта мехостам ки пас аз нашри ин филм таваҷҷӯҳи сохторҳои дахлдор ба ин масъала бештар шавад. Масалан кумитаи занон аст, вазорати меҳнат аст, яъне ҳамин сохторҳо кор кунанд бо ин занҳо, ба ҷои кор таъмин кунанд. Агар бинанд ки масалан шояд диплом надоранд я ба ягон курсҳои махсус фиристанд, яъне як кор кунанд ки ҳамин занҳо касб омӯзанд, бале ҳам ба нафъи ҷомеа кор кунанд ҳамин занҳо дар оянда ва ҳам рӯзгори хуб дошта бошанд. Ва шукри худо ҳамин хел ҳам шуд. пас аз ин филм таваҷҷӯҳи ҳам вазорати меҳнат, ҳам тавре медонам дар худи Бохтар намояндаҳои кумитаи занҳо бисёр кор карданд бо онҳо. Баъдан чанд ташкилоти ғайридавлатӣ ҳам ба ин масъала таваҷҷӯҳ зоҳир кард ва курсҳои кӯтоҳмуддат барояшон гузаронданд ва айни замон кор воқеан ҷиддӣ ба онҳо рафта истодааст. Акнун намедонам то чӣ андоза масалан ба ин зуддӣ проблемаи онҳо ҳал мешавад, аммо дар ҳар сурат хуб аст ки қадамҳои аввал гузошта шуданд. шумо пас аз ҳамин ба навор гирифтани филми Мардикор боз ба ҳамон бозор рафтед ё не? Рости гап дубора нарафтам, чун ман тавре гуфтам бояд аз паси мавзӯъҳои дигар мешудам, филмҳои дигар мешудам, аммо ман бо он занҳо хеле хуб дар тамос ҳастам. онҳо ҳар сари чанд ба ман занг мезананд, бале аз вазъияташон нақл мекунанд, то ин ки ман фаҳмам ки воқеан кори анҷом дода шуда истодааст ё не. розӣ ҳастанд, бисёр розӣ ҳастанд. хубаш ин аст ки бо на танҳо масалан сохторҳои дахлдор ба ин таваҷҷӯҳ карданд, балки як қатор шаҳрвандҳои пайдо шуданд ки онҳо ҳам масалан кӯмаки ҳам молию ҳам моддии худро расонданд, ки сари вақтӣ буд. дар яке аз суҳбатҳоятон шумо гуфтед ки вазири меҳнат Ширин Амонзода ба шумо дар саҳифаи иҷтимоии Фейсбук навистанд ки оид ба ҳамин бозор мехоҳанд суҳбат кунанд. ҳамин суҳбат баргузор шуд? бале, барои ман дар воқеъ хеле аҷиб буд ки ғизои хушсифат барои фарзандонамон, саломатии онҳо хушбахтии мост.
барои ман дар воқеъ хеле аҷиб буд ки ман намедонам шумо дар таҷрибатон ёд доред ё не ки масалан ягон вазир дар шабакаи иҷтимоӣ мактуб фиристаду дархости суҳбат кунад ё ин ки дархости дӯстӣ фиристад. ба фикри ман барои журналистикаи тоҷик ин як чизи ғайриоддӣ аст ва ман ҳам рости гап хеле ҳайрон шудам, аммо хуб қабул кардам. ҳамроҳашон суҳбат кардем, бале он кас даъват карданд, дар фейсбук навиштанд ки мехостанд ҳамсуҳбат шаванд дар ин бора. суҳбат кардем, он кас назари худашонро дар ин робита гуфтанд ки мавзӯъ хеле мавзӯи албатта доғ аст, проблемае аст ки солҳои зиёд масалан реша давондааст ва ҳал кардани он дар 1-2 рӯз ғайриимкон аст, албатта кори зиёд, ва гуфтанд ки шояд ҳатто масалан чанд соле ки ман ҳамчун вазир кор мекунам, шояд басанда набошад барои пурра ҳал кардани ин проблема, аммо ман кӯшишҳои худама гуфтан анҷом медиҳам. Баъдан гуфтанд ки аллакай ба фикрам ҳамин баҳор ё моҳи март ё моҳи апрел гуфта буданд, рости дар ёдам нест, гуфта буданд ки як созишнома байни чанд вазорат ба имзо мерасонанд, бале махсус дар бораи ба кор ҷалб кардани на танҳо занои ин марди корбозор, балки тамоми чанд марди корбозоре ки дар кишвар ҳаст. бо ташаббуси вазири меҳнат Ширин Амонзода барои ҳамин занҳо шипанге ҳам сохтанд. Албатта беҳтарин мешуд агар ин хел бозорҳо чӣ ки мегӯед умуман набошад. Барои як зан журналист бардоштани масъалаҳои мубраме ки барои баъзе мақомоти ҳукуматӣ нодида гирифтани он авлотар аст, ё ин масъалаҳоест ки барои ҳукумат ҳассосанд, то кадом андоза мушкил аст? ман як чиза фаҳмидам ки агар шумо масалан воқеан маводатонро холисона омода кунед, яъне ки ҳам ин паҳлу ва ҳам ин паҳлу аз ҳар ҷиҳат мавода ба дурустӣ нишон диҳед, ҳукумат ҳам хуб аксуламал нишон медиҳад, хуб қабул мекунад. Бале, шояд баъзе ҷоҳояш маъқул набошад, аммо то ин дам масалан нашуд ки ба ман масалан занг мезадану мегуфтанд ки мо медонем ки агар ҳамин камбудиё нишон намедодед хеле хуб мешуд, аммо нишон додед, хеле хуб, мо ҳам қабул дорем ки ҳамин ҳаст, мо наметавонем чашм пӯшидан, воқеан ҳамин мушкило ҳаст. Баъдан ташаккур мегӯянд ки хай аз пасаш мешаванд. Дар оғоз тавре ман гуфтам, барои ман ҳам як чиз муаммо буд ки яъне чӣ хел аксуламал нишон медода бошанд, аммо таҷрибаи як соли охири ман нишон медиҳад ки хуб қабул мекунанд, аммо боз ҳам шояд тавре қаблан дар интервюҳои қаблиам зикр карда будам, шояд ба хати сурх нарасидам. Курпаро ба пои худам дароз кардам, шояд барои ҳамин агар шояд аз ҳамон меъёр дуртар бештар равам, агар шояд мушкил эҷод шавад, аммо ҳоло не. Аз як ҷиҳат фикр мекунам ки барои журналист ҳамин курпаро ба пои худ дароз кардан, ҳамин матал бояд ба фаъолияти журналист ин халал нарасонад, чунки вазифаи мову шумо ба ҳукумат, ба мақомот нишон додани проблема аст. Дуруст аст? Ин масалан кори раиси ҷумҳур нест ки рафта бинад ки як роҳи мошингард дар як минтақа вайрона аст. Дуруст? Ин бояд ману шумо бояд дар ин бора гӯем, нависем ва ҳукумат ба ин бояд таъссури худро нишон диҳад, таъссури мусбати худро. Маҳбура, ҳамин шуҷоат, ҷасорат, бебокӣ дар шумо аз аввал буд ва ё чизе шуду омад? Ман намедонам ки ина шуҷоат номидан мумкин аст ё не. Чаро не? Чаро не? Чунки намедонам, як намедонам. Шумо пеш ҳам ҳамин хел будед? Шояд ин шуҷоат набошад, шояд ин танҳо ҳатто ҷасорат не, шуҷоат не, ман намедонам. Бед ман саволи дигар хел метиҳам. Дар ҷомеаи мо барои як зан муваффақ шудан осон аст? Ё агар ин мушкилот дар чист? Дар касби мо, дар касби журналистӣ вобаста ба ҷинс, ба ин чиз баҳо дода намешавад. Яъне ки фарқ надорад шумо зан ҳастед ё мард ҳастед, агар шумо воқеан диди нав доред
воқан метавонед масъала бардоред, таҳлил кунед, нишон диҳед, яке ҳамин хусусиятҳое доред, пас фарқ надорад шумо мард ҳастед ё зан, шумо метавонед муваффақ шуд. Баъдан дар бораи ҷасорат агар баргардем, ба фикри ман ин ҷасорат нест, ин як кори оддӣ аст барои журналист, нишон додани воқеият. Агар ман ин кор аз уҳдаш набароям, пас барои чӣ ман журналистам? ба журналистика чӣ хел омадед? аз ҷавонӣ масалан шавқи зиёд ба навиштан доштам ва барои ҳамин хулоса кардам ки ба факултаи журналистика ҳуҷҷат месупорам. дохилам шудам, хондам. Рости гап ман ҳеҷ гоҳ орзу надоштам ки бо камера сару кор дошта бошам, навор бардорам. Ман бештар мехостам журналисте шавам ки барои газета маводот медиҳам. бале, матбуот ва солҳо рафтанду шавқи ман бештар ба ин тараф шуд ва ман аз пайи бардоштани филмҳо шудам. ва дар ин соҳа муваффақ ҳам шудед. вақт нишон медиҳад. маҳпура, шумо дар редаксияи Азия Плюс кор кардагӣ ҳастед, шумо ҳамкори мо ҳастед ва медонед ки дар редаксия ҳазлумез, шӯхиомез мегӯянд ки барое ки журналисти воқеӣ шавад, бояд аз ҳаёти шахсӣ даст кашад. журналистика ба ҳаёти шумо чӣ таъсир гузошт? як хатти дақиқ нест ки масалан ин тараф ин паҳлӯяш зиндагии шахсии ман аст, яъне фарзандони ман, хонаю дари ман, ин тарафаш кор не, ҳамаш омехта шуд. мешавад ки хуб меравам, дар хобам филм мебинам, масалан кадом як масъалаҳоро баъд мехезам наменависам, яъне ки ин ҳамаш омехта шуд, рафт, як журналистика аллакай зиндагии ман шуд. ва ба ҳаёти шахсӣ бале аз он нигоҳ таъсир кард ки ту хоҳу нохоҳ ҳарчанд модар ҳастӣ, ҳарчанд зан ҳастӣ, вақте ки ту журналистӣ, ту бештар мардӣ. дар сатҳи психологӣ чӣ ба вуқӯъ омад? маҳпураи қаблӣ замони шавҳардорӣ аз маҳпураи кунуни чӣ тафовут дорад? фарқи зиёд дорад. агар масалан зиндагии ман агар тақсим кунем ба замоне ки ман аллакай худам танҳо бо фарзандонам зиндагӣ мекунам, кори фаъолият мекунам ва қабл аз он фарқи зиёд дорад, чунки ҳатто дар давраи шавҳардорӣ не, ҳатто дар давраи масалан мактабхонӣ, донишҷӯӣ, нафарое ки мана мешиносанд наздик метавонанд гӯянд ки ман бисёр духтари ором будам, камгап будам ва рости гап аз масалан хуб метавонем гӯем он қадар ҷасур набудам. бале, аммо зиндагӣ обу тоб медиҳад. ин як. дуюм, журналистика як соҳаест ки ту наметавонӣ ором бошӣ, яъне ки ту маҷбур ҳастӣ аллакай ки дигар шавӣ, рафтората дигар кунӣ, бале, рафтората дигар кунӣ, тарзи корат, тарзи зиндагӣ, гуфторат, ҳама чиз дигар мешавад. албатта агар муқоиса кунем маҳпураи имрӯза ва маҳпураи 100 сол пешина, фарқи калон дорад. диққати мардон ба шумо ҷалб мешавад, чунки бонуи зебо ҳастед. шумо ба ҳамин лутф чӣ хел муносибат мекунед? шояд аз оғоз ман ҳам ки муносибати корӣ мекунам, дар ҷавоб рафтори корӣ мебинам, яъне ки муносибати корӣ мебинам. боре ҳам нашудааст ки ягон кас масалан аз дигар нигоҳ ба ман назар карда бошад. дар кор дар назар дорам. берун аз кор ин масъалаи дигар аст. дар яке аз суҳбатҳоятон шумо гуфтед ки сабаби аз редаксия аз кор рафтанатон шумо наметавонед пойбанди сиёсати як корхона бошед, яъне шумо озодтар парвоз кардан мехоҳед. шумо ози кабутари озодед, дуруст? ҳамин пойбанд набуданҳо то чӣ андоза шуморо қаноатбахш мекунад? аз нигоҳи агар иқтисодӣ бинем, аз нигоҳи маблағ мушкил аст рости гап, вақте ки ту мурғи озодӣ. аммо аз нигоҳи агар эҷодиёт бинем, хеле хуб аст. дар редаксия ту бояд дар давоми як моҳ масалан 30 ё 40 мавод омода кунӣ. вақте ки ту аз пайи ин чизҳои хурд мешавӣ, аз пайи омода кунӣ маводҳои хурдҳаҷм мешавӣ, аллакай на вақт мерасад, на шавқат мерасад, на тавоноии масалан эҷодият мерасад ки як чизи бузургҳаҷм дар рӯи кор ояд. барои ҳамин вақте ки маълум мешавад ки вақте
вақте ман фаҳмидам ки аллакай ман мехоҳам ба кори ба документалистика даст занам, албатта ман маҷбур шудам аз ин кор даст кашам ва аз редаксия берун равам. Чунки акнун бинед маҳбура, вақте ки шумо дар ягон корхона кор мекунед, як маоши устувор, бале, як маоши мунтазамро мегиред. Барои шумо ки се писарро ба воя мерасонед, агар дуруст бошад ҳамин ифода, пойбанди грантҳо будан дар зиндагиятон душвориро ба бор намеорад? хуб, агар боз аз нигоҳи пул бинем, грантҳо ҳам ҳаҷмашон он қадар хурд нест. Яъне ки агар уна тақсим кунӣ ба 6 моҳ, 7 моҳ, 12 моҳе ки масалан ҳамун грант пешбинӣ шудааст, ҳар як моҳина ҳамун маоши редаксия мебарояд. Аммо ту мурғи озодӣ. Аммо ман розӣ ҳастам ки вақте ки аллакай ту се писари калонсол дорӣ, писари калони ман масалан аллакай 15 сол аст, фарзанди дуюмам 14 сол аст, писари сеюмам 10 сол аст, яъне ки аллакай сарфу хароҷот рӯз аз рӯз зиёд мешавад албатта ва мурғи озод будан мушкилтар мешавад. Аммо ҳозир замони имкониятҳост, барои ҳамин ин имкониятҳо фаровон аст ва ман намедонам, агар журналист беҳунар бошӣ, албатта намебинӣ он имконият. Агар инсон сари худ кор карда истад, бале, он чизо омадан мегирад, маҳсули эҷодашро мечашад. Яъне ки муваффақ будан як нерӯ, заҳмат, иродаи қавиро талаб мекунад аз инсон. Барои чунин модарони эҷодкор, сермаҳсул, серкор, дар дохилашон ин як ихтилофотро ба миён мебиёрад. Масалан, шумо паго як сафари корӣ доред, аммо фарзандатон дарди меъда шуд, вайро ҳатман бояд ба духтур баред. Дар чунин маврид барои ман аҷиб аст, шумо чӣ кор мекунед? Бояд чӣ кор кард? Ё ки бояд ба кӣ муроҷиат кард? Ё дар ин чунин мавридҳо шумо ба кӣ такя мекунед? дуруст аст ки бо фарзандон ҳамеша бояд дар алоқа буд, бахусус бо писарҳо. намедонам, бо духтарҳо ҳам ба фикрам ҳамин хелест. Ман духтар надорам, ман ҳам намедонам, аммо аз хурдсолиашон ҳамин хел буд ки ман бо фарзандонам бисёр суҳбат мекунам. Ман метавонам дар сафар бошам, масалан помир рафтам, бале, аммо занг мезанам ҳатман ва ҳатман аҳволпурсӣ як масъалаи дигар аст. ҳатман бояд фаҳме ки масалан рӯзи фарзандат чӣ хел гузашт, кадом мушкилаша чӣ хел ҳал кард. Яъне ки ҳама вақт дар ҳамин гӯем алоқа будан ва аз зиндагии фарзанд ҳамеша огоҳ будан, новобаста аз он ки ту дар куҷоӣ, ин як чизи муҳим аст барои модар, барои зан, барои нафаре ки фарзанд тарбия мекунад. Ва чун аз он сабабе ки аз оғоз дар мо ҳамин чиз одат шуд, мо ҳамеша суҳбат мекунем. баъзан вақт мешавад ки фарзанди ман мебиёд, мегӯяд ки шумо ҳамин рӯз кам суҳбат кардед бо ман, марҳамат инҷа шинед гап занем. ҳамин хел ҳолатҳое мешавад, яъне ки як чизи одатӣ шудагӣ миёни модару фарзанд ҳамон эътимод бошад ва шукри худо ин эътимод миёни ману фарзандонам ҳаст. ва вақте ки албатта масъала, агар мисол гӯем ҳамин масъала хезад ки дарди меъда шуд ва ман ҳозир бояд ҳамроҳашон духтуре равам ё ман сафар дорам, ман бештар дар ин ҳолат албатта ба модарам ва ба хоҳарбузургам такя мекунам. Аммо масъалаҳое ҳаст ки писарҳо аллакай беёрдамии ман худашон ҳал карда метавонанд. Бозор харид рафтан дар кор, марҳамат, рӯйхата гирифтӣ, пеш рафтӣ. оид ба фарзандонатон боз як саволи дигарро ки барои худам хеле ҷолиб аст мехоҳам фаҳмам. Мегӯянд ки барои писар, чун марди асил ба воя расидан, меҳру муҳаббати модар муҳимтарин чиз аст. шумо ки мушкилоти кӯдакони дигарро ҳал мекунед, оё муҳаббати худро ба таври кофӣ ба писаронатон расонда дода метавонед ё не? ба фикри ман ҳам. Шояд ман ба фарзанди худам хӯроки беҳтарин нахарам, шояд ба фарзанди худам намедонам тӯҳфаи беҳтарин нахарам, аммо ман ҳамеша аз дарди онҳо огоҳ ҳастам,
баъзе ҳатто мушкилоти хурдакаке ки барои онҳо бузург метобад дар зиндагии шахсии онҳо ҳаст, мо ҳамеша якҷоя уна суҳбат мекунем, ҳал мекунем. Ба фикри ман то он даме ки ҳамин алоқа ҳаст, ҳамин суҳбат ҳаст, ҳамин девор байн нест ва ту бештар дӯстӣ бо фарзандат на волидайн, ба фикрам ҳамин камбудӣ ҳеҷ гоҳ эҳсос намешавад. дар ҳар сурат фарзандони ман хеле зиёд изҳори меҳру муҳаббат мекунанд ба ман ва ҳамеша мегӯянд ки ман модари беҳтаринам. ин баҳои беҳтарин аст, изҳори муҳаббати беҳтарин аз ҷониби фарзанд. Неки фарзандони ман ҳамин хислати журналистия доранд ки агар бинанд ки камбудӣ шуд, камтар ҳамроҳашон суҳбат кардӣ ё вақт ҷудо накардӣ, омада даъво мекунанд. мехоҳед ки писаронатон оянда касби шуморо интихоб кунанд? Не, намехоҳам. лекин фарзанди якумам камакак ваёи хислатҳои эҷодӣ дорад. Шавқ дорад ба навиштани, чунки ҳарду генаш ҳам падари онҳо ҳам журналист ҳастанд, эҷодкор ҳастанд. аз ҷониби шумо модарам бале ҳаст ва фикр мекунам ки шояд дар оянда яке аз онҳо яке аз самтҳои эҷодагиранд, аммо ман намехоҳам ки журналист шаванд, чунки зиндагии журналист дар шароити Тоҷикистон дар ҳар сурат душвортар аст, алалхусус барои мард. чӣ бояд кард ки кори журналист дар ҷомеаи мо осонтар шавад? бахтидаи шумо чӣ корҳоро бояд ба анҷом расонд ки мақомот дар симои журналист дар ҳақиқат ҳамон нафареро бинад ки мушкилиро нишон медиҳад ва вазифаи мақомот ҳал кардани ҳамин мушкилӣ шавад. дар мисоли худам ман метавонам гуфтан ки ман масалан дар давоми зиёда аз 8 соле ки ман кор мекунам ба ҳайси журналист, кӯшиш кардам ки ҳатто хабари хурдтарина объективӣ нависам, яъне ки ягон хусумати шахсӣ онҷо набошад, якҷониба он чиз инъикос нашавад ва вақте ки ту ҳатто ба намояндаи ҳукумат ҳамин чиза аллакай нишон медиҳӣ, онҳо бо эҳтироми зиёд нисбат ба кори ту муносибат мекунанд. Журналистҳо ҳам бисёр ба худ иҷозат медиҳанд ки аз доираи салоҳияташон берун раванд, масалан як хабара дубора насанҷану саросима нашр кунанд. Аммо ман наметавонам гуфтан ки ҳукуматдорон пурра хуб астанду ин ҷониб бад аст. Онҳоям камбудии худашон хеле зиёд доранд. баъзеҳо аслан масалан аз журналистон дурӣ меҷӯянд. Барои гирифтани посух ба як савол ту метавонӣ моҳҳо аз паси як корманди ҳукумат давӣ, аммо он посуха нагирӣ. Ин хеле ҳолатҳоям ҳастанд. баъзе тренингҳо ҳастанд оид ба ин, вақте ки кормандони ҳукумат бо журналистон сари як миз мешинанд, бале суҳбат мекунанд, аммо боз ҳам вақт нишон медиҳад ки натиҷаи ҳамин хел тренингҳо чӣ метавонад. ман ҳоло мехостам дар бораи модаратон бипурсам. шумо духтари як шоираи боистеъдод, маҳбуби мо Марьямбону Фарҳонӣ ҳастед. шумо ба эҷодиёти модаратон чӣ гуна назар доред? аз ашъорашон ягон шеърро аз ёд медонед ё не? эҷодиёти модарам ба ҳаёти мо фарзандонашон таъсири зиёд дорад, чунки мо аз хурдсолӣ ёдам ҳаст соати 3 бедор мешудем, масалан мисол гӯем, соати 3, 4, 5 саҳар бедор мешудем, модарам сари миз кор мекарданд. ман намедонам шояд онҳо маводи журналистӣ менависанд, чунки он вақт ҳамчун журналистам кор мекарданд дар садои мардум, ё ин ки асарашонро менавистанд ягон чиз. яъне ки ҳамин эҳтиром ба зане ки шабхоб намераваду масалан эҷод мекунад аз хурдӣ буд. Барои ҳамин мо ҳамеша то ҳадди имкон кӯшиш мекардем ки ба модар шароити хуб фароҳам оварем, аммо барои зан эҷодкор шароити хуб фароҳам овардан дар оила хеле кори мушкил аст, чунки модар ҳам бояд аз паи хона шавад, ҳам аз паи фарзанд шавад. вақте ки шумо эҷодкореду як чиз бояд нависед, шумо танҳо шаб ин корро анҷом дода метавонед. афсӯс, агар модарам масалан падарам эҷодкор мебуданд, агар гӯем шояд модарам тамоми шароите барои онҳо фароҳам меоварданд, як утоқи алоҳида
алоҳидаи корӣ мешуд. Бечора модарам ҳеҷ вақт утоқи алоҳидаи корӣ надоштанд. Ҳатто имрӯз орзу мекунанд ки хонаи ман ҷудо шавад, инҷа утоқи алоҳида не намешад. Инқадар кӯдак, инқадар мушкил, инқадар кор, зан ҳама вақт зан мемонад, ҳатто агар 60 сола шавад, 70 сола шавад, кори хона утоқи алоҳида надоранд. Ягона вақташон ҳамон шаб. маҳбура, аз суҳбат хеле ҳаловат бурдам. Ташаккур ба шумо мегӯям. ихтиёр дар дасти ман мебуд, соатҳо бо шумо суҳбат мекардам. ҳамсуҳбати хеле хуб ҳастед. ногуфтаҳо боқӣ монданд, вале умедворам ки боз чунин рӯз фаро мерасад, боз суҳбат мекунем. Вале дар охир саволи анъанавиро надода наметавонам. шуҷоат дар чист? ана худам тамоми эфиро ҳамин савола медодам, аммо ҳозир худам посухаша намедонам. аз нигоҳи ман нерӯи як зани журналист дар меҳри зиёд нисбати кору фаъолияташ содиқ буданаш. Содиқ будан. Бале. Беҳтарин. Тамом. Беҳтарин. Сипос. Ташаккур ба шумо.